салому алайкум ҳамватанони азиз, умедворам ки ҳама каса хуб аст. омадани моҳи шарифи рамазон ба ҳамаи ҳамватанони азиз мо муборак буд. мо иншоаллоҳ раҳмон умед дорем ки моҳи рамазони оянда дар тоҷикистони азиз мо ин моҳро ҷашн мегирем иншоаллоҳ раҳмон. баъд як шеър эҷод кардем, ҳамунҷа комментария навиштем тарафдорои Раҳмонов ки яъне вақтое ки Раҳмонов ба шаҳру ноҳияҳо сафар мекард, мардум биринҷу гӯшту ҳамин чизо ҷамъ мекарданду яъне ош тайёр мекардан ва мерафт мехӯрду мехест мебрафт. ҳамина дурӯғ гузоштанд пайравои Раҳмонов. ҳамин субҳаналлоҳ дурӯғ аст. лички ман ба нависем ки хона ба хонаи шумо чарх зада ҳамино биринҷу гӯшту сабзию ҳамин чизо ҷамъ накардан. инҳо ҳоли ҳамошон хело ғамгинанд, хело дар ҳарос ҳастанд ки пешвошон ин оламро падруд гуфтагӣ аст, худашон хабар надоранд. 2 соат барқ доранд. субҳаналлоҳ, мо мехоҳем ки 24 соат инҳо соҳиби барқ шаванд. инҳо мегӯянд не, ҳамин 2 соат барои мо маъқул аст, мо намехоҳем 24 соат барқ дошта бошем. иншоаллоҳ озодӣ наздик аст. ҳозир ман дар роҳ ҳастам, имрӯз намози ҷумъа буд, камтар банд ҳастам ҳамватанони азиз. ба ҳамин хотир бисёр гап здан намешавад. иншоаллоҳ баъди пирӯзӣ, баъди ин авлоди золим рӯзои наздик боздошти инҳо сар мешавад, паси панҷара рафтани инҳо сар мешавад. баъди иншоаллоҳ раҳмон инҳоро якбара кардан, тамоми ҳамин инсоное ки менависанд, дашном менависанд, ҳақорат мекунанд, 2 соат барқ доранд, ношармида боз одама дашному ҳақорат мекунанд, инҳоро полна светошона мо мебурем. инҳо бо свет ҳайф аст. намехоҳад 24 соат соҳиби барқ шавад, намехоҳад фарзандаш дар бараш истода ҷои кор пайдо кунад дар Тоҷикистон, мехоҳад ки фарзандаш ғулом шаваду раваду кушта шавад. мо онҳо ба кор надорем. ба ҳамин хотир вақт хело кам аст. иншоаллоҳ дар ин бора ман ҳатман навор мекунам. дуогӯй бошедон, пирӯзӣ наздик аст. рӯзои хурсандӣ аз пеш аст ҳамватанони азиз. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.